ба номи худованди бахшандаи меҳрубон салом. Умедвор ҳастам ҳамагӣ хубу сиҳату солиму бардам ҳастед. нур, баракат, ишқ ва зебоӣ дар хонадонатон. фарорасии иди саиди қурбонро барои якояки шумо табрик, таҳният мегӯям ва баротон хушбахтӣ мехоҳем. орзуи саодатмандӣ, орзуи пирӯзӣ, орзуи оромиву рифоҳро мехоҳем барои ҷаҳон, махсусан барои мардуми мазлуми ғаза ки имрӯзҳо дар зери зулм қарор доранд, дар зери ишғол қарор доранд ва мебинем чӣ қадар ҳодисаҳои дилхарош аст, чӣ қадар ҳодисаҳои нохуш он ҷо рух медиҳад. тифлон мефавтанд, модарон мефавтанд, пирон мефавтанд. орзуи сулҳ, орзуи оромиш ва орзуи бозгашт сулҳ ба ғазаро яъне орзу дорем ва умедвор ҳастем ки дар ҳеҷ ҷои дунё, дар ҳеҷ нуқтаи олам ҷанг набошад, ҳамеша оромӣ бошад, ҳамеша сулҳ бошад, ҳамеша ваҳдат бошад. умедвор ҳастам вақте ки ин идро ҷашн мегирем ва чунин таманниётро барои тамоми мардуми ҷаҳон, ба виҷа мардуми мазлуми Фаластин фаромӯш накунем. идатон муборак. سربلند و پیروز و کامگار و تنصیحت بمانید.